салом дӯстон, ин тарзи ворид шудан ба бот аст. дар сомонаи Telegram дар ҷои ҷустуҷӯ чунин менависем: mp зерхат 0302 бот. дар ин ҷо m премиум мебарояд. ин боти мост. онро пахш мекунем. баъдан стартро пахш мекунем. каме мунтазир мешавем. дар ин ҷо пас аз ассалому алайкум номи шумо навишта мешавад. премиум каналро пахш карда тарофаи дилхоҳамонро интихоб мекунем. муҳим нест ки 1 моҳа, 3 моҳа, 6 моҳа ё 12 моҳа интихоб карда мешавад. яке аз тарофаҳоро интихоб мекунем. масалан, ҳоло мо тарофаи 1 моҳаро интихоб кардем. сипас дар ин ҷо реквизитҳои корт ба мо пешниҳод мешавад. маблағ ба Душанбе Сити, Алиф, Виза ё Сбербанк партофта мешавад, фарқ надорад. яке аз онҳоро интихоб мекунем. масалан, Душанбе Сити. ба болои ин рақамҳо пахш мекунем. рақамҳо нусхабардорӣ шуданд. вақте ки маблағ масалан ба Душанбе Сити партофта мешавад, дар ин ҷо метавонед сӯзанакро бинед. онро пахш мекунем. сипас чекро мефиристем. расидро ирсол мекунем. чек ё расид бояд дар ин шакл бошад, дар шакли пурра. тамоми маълумоти он бояд хонда шавад. агар чек ё расид дар ин шакл ирсол нагардад, он қабул намешавад. бояд тамоми маълумоти расид хонда шавад. баъдан каме интизор мешавем. пас аз ирсоли расид, админ ё маъмурият онро тасдиқ мекунад. пас аз тасдиқ шудан, ба шумо пайванд ё ссилкаи премиум канали мо дода мешавад. ворид шудан ба каналро пахш мекунем. баъдан падат заявкуро пахш мекунем ва мунтазир мешавем. бо ҳамин тамом дархости шумо қабул шуд. хушомадед ба канал. ворид шудан ба каналро бори дигар пахш мекунем. мо аллакай дар канал ҳастем. шумо дар ин ҷо метавонед филмҳои тасвирӣ, филмҳои ҳунарӣ ва силсила филмҳои гуногунро интихоб ва тамошо кунед. ҳамчунон дар ин ҷо ҳаст тарофаи ман. ба воситаи ин шумо метавонед бинед ки муҳлати обунашавиятон кай ба анҷом мерасад. агар ба ягон мушкилӣ рӯбарӯ шавед, дар поён ҳаст дастгирии техникӣ. онро пахш мекунед ва ба шумо кӯмак карда мешавад. маркази дастгирии техникӣ ба шумо ёрӣ мерасонад. шумо метавонед дар ин ҷо саволҳои худро нависед ва ба онҳо ҷавоб гиред. агар дар экрани шумо ана ҳамин тугмаи чоркунҷа меню пайдо нашавад, пас дар тарафи чап 3 нуқта ҳаст. барқароркунии бот. стартро пахш мекунем. ин ҷо ҳама аз нав шурӯъ мегардад. фарз мекунем ки масалан шумо яке аз тарофаҳои дилхоҳатонро интихоб мекунед, аммо ҳангоми ирсоли чек ё расид ба хато роҳ медиҳед. он гоҳ дархости шумо рад карда мешавад. дар ин сурат агар чек ё расиди шумо қабул карда нашавад, пас аз сари нав премиум каналро пахш кунед. баъдан боз ҳамон тарофаи дилхоҳатонро аз сари нав интихоб кунед. сипас чекро боз аз сари нав фиристед. боварӣ ҳосил кунед ки ҳангоми интиқоли маблағ шумо ба хатое роҳ надодаед. он гоҳ расиди шумо аз сари нав аз назар гузаронда мешавад. агар он дуруст бошад, пас тасдиқ мешавад. агар дуруст набошад, тасдиқ намешавад. агар савол ё мушкилие пеш ояд, дастгирии техникиро пахш кунед. пеш аз хариди хизматрасонӣ шумо хуб аҳамият диҳед. дар профил чунин навишта шудааст: хушомадед ба боти аслии M Production зерхат 0302. аҳамият диҳед, дар ин ҷо пайванд ё ссилка ҳаст. вақте онро пахш мекунед, рӯйхати ҳамаи филмҳо ва филмҳои тасвирӣ пайдо мешавад. бубинед, агар филми дилхоҳи шумо дар ин премиум канал мавҷуд бошад, пас метавонед харидорӣ кунед. ва агар филми дилхоҳатонро дар ин ҷо пайдо накунед, метавонед харидорӣ накунед. яъне шумо метавонед пешакӣ бинед ки филми дӯстдоштаатон дар ин ҷо ҳаст ё нест. тамошо ва истироҳати хуш. M Production 0302